Тамоми уммати ман ба биҳишт дохил мешаванд, магар касе ки худ аз дохил шудан ба биҳишт имтиноъ варзад. Асҳоб гуфтанд: эй расули худо, чӣ касе аст ки аз дохил шудан ба биҳишт иҷтиноб меварзад? Фармуд: ҳар касе ки аз ман итоат кунад ба биҳишт дохил мешавад ва ҳар касе ки аз ман нофармонӣ ва сарпечӣ кунад, ӯ ҳамон касе аст ки худ аз дохил шудан ба биҳишт имтиноъ варзидааст. Касе ки ин се хислатро дошта бошад, ширинӣ ва ҳаловати имонро мечашад. Аввал ин ки аллоҳ ва расулашро аз ҳама бештар дӯст дошта бошад. Дуввум ин ки муҳаббаташ бо ҳар касе ба хотири хушнудии аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу бошад. Севум ин ки баргаштан ба сӯи куфр барояш монанди рафтан дар оташ ногувор бошад. Аз бузургтарин гуноҳон ин аст ки мард волидайни худро дашном медиҳад. Гуфта шуд: эй расули худо, чӣ гуна волидайни худро дашном медиҳад? Фармуданд: як шахси падари дигар шахсро дашном медиҳад ва ӯ дар ҷавоб падари он мардро дашном медиҳад ва ӯ модари шахсиро дашном медиҳад ва ӯ дар ҷавоб модарашро дашном медиҳад. Он касе ки пайванди хешовандиро қатъ мекунад, вориди биҳишт намешавад. Шумо мусалмонон ба якдигар ҳасад наварзед, ба зиёни якдигар созиш накунед ва ба якдигар буғз ва кина наварзед ва ба ҳамдигар пушт накунед. Бандагони аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу ва бародарони ҳамдигар бошед. Мусалмон бародари мусалмон аст. Ба бародари худ ситам намекунад, даст аз ёрӣ ва кӯмаки ӯ намекашад, ӯро такзиб намекунад, ӯро хор ва залил намесозад. Ин тақво ва парҳезкорӣ аст. Ва се бор ба синаи муборакашон ишора фармуданд. Барои инсон ҳамин кофӣ аст ки бародари мусалмони худро ҳақир ва кӯчак шуморад. Хун ва мол ва шараф ва номуси ҳар мусалмон бар мусалмони дигар ҳаром аст. Касе ки дигареро ба фисқ ва куфр муттаҳам месозад, агар он шахс чунин набошад, фисқ ва куфраш бар худаш бармегардад. Ба мурдагон носазо нагӯед, зеро онон ба натиҷаи аъмолашон расиданд. Тамоми уммати ман дар хайр ва офият аст, магар касе ки гуноҳашро барои мардум ошкор намояд. Ва аз девонагӣ он аст ки фарди дар шаб кори бади анҷом дода бошад ва аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу он корро бар ӯ сатр карда ва пӯшонда бошад, вале худаш омада ва онро бозгӯ мекунад ки ай фалонӣ, ман дишаб чунин ва чунон кардам, дар ҳоле ки аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу дар шаб айби ӯро пӯшонда буд ва ӯ дар субҳ омада онро ошкор мекунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.